бахшида ба 35 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд бунёди иншоотҳои варзишӣ аз ҷумла майдончаҳои футбол бо маром идома доранд. Дар деҳаи саразми шаҳри Панҷакент бо иштироки раиси вилояти суғд, раиси федератсияи футболи вилоят Раҷаббой Аҳмадзода майдончаи варзишӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Бояд гуфт ки тӯли солҳои охир маҳз дар асоси ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинону соҳибкорони ватандӯст талош намуда истоданд ки дар ободии ватан саҳми арзанда гузоранд. тибқи нақша дар ҷамоати деҳоти Саразм то ҷашни 35 солагии истиқлолият бунёди шумораи зиёди иншоотҳои ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст. бунёди майдончаи варзишӣ имкон хоҳад дод ки ҷавонону наврасон ба намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла футбол машғул шаванд. маврид ба зикр аст ки варзиш аз ҷумла футбол дар шаҳри Панҷакент сол аз сол рушду нумӯ ёфта аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва федератсияи футболи шаҳр барои рушду оммавияти футбол ва ҷалби сокинон ба ин намуди зебои варзиш шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шуда истодааст. айни замон дастаи Саразми Панҷакент дар лигаи якум вилояти суғдро муаррифӣ мекунад ки ин аз таваҷҷӯҳи масъулин ва муҳаббати сокинон ба футбол шаҳодат медиҳад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама суханрониҳояшон таъкид менамоянд ки варзиш муаррифгари давлату миллат ба ҳисоб меравад ва имрӯз дар асоси роҳнамоиҳои пешрои муаззами миллат дар шаҳру деҳоти Панҷакенти бостонӣ низ ба соҳаи варзиш таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида айни замон дар шаҳри бостонии Панҷакент 72 иншооти варзишӣ фаъолият мекунад ва дар зиёда аз 15 адад иншооти дигар корҳои сохтмонӣ идома дорад. имрӯз бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд, шаҳри Панҷакент ва саҳмгузории аҳолӣ дар ҷамоати деҳоти Саразми шаҳри Панҷакент майдончаи варзишии замонавӣ ба тариқи ҳашар сохта ба истифода дода шуд ва тӯҳфаи арзанда ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад.